салом дӯстони ман, чун айни ҳол хеле оиди кредитгирӣ мешунавем, хостем пеш аз оне ки касоне ки кредит мегиранд албатта тавсия дода намешавад, чун шароити молиявӣ баҳона дода барои он ки андак баҳо диҳед пеш аз оне ки кредит гиред оиди даромади моҳона албатта чун метавонед муқоиса намоед. баҳри шумо мехостем як гӯем ҳисоб кунак калкулятори кредиториро муаррифӣ кунем ки албатта баҳри гӯем ҳисоби кредит, яъне то кадом муҳлат гирифтани он ва бо кадом фоиз, чун аз реклама маълум мешавад. ҳисобу китоб карда тавонед ва пеш аз он интихоб кунед. қарори кор дӯстон. инак мегузарем ба Play Market ва инҷо чун калимаи кредит медарорад бисёр калкуляторҳо кушода мешавад. яъне инҷо бисёр хеле намуди барнома ба мо пешкаш мешавад. ба мо ана ин метавонем ҳама барнома яке аз ин барномаҳои сода простой кредитный калькулятор интихоб кунем ва инро установид мекунем. то беҷо шудани барнома метавонем хонем дар бори чи аст. яъне дар калькулятори ҳисобкунаки кредитии сода бо графики пардохти он. ин барнома кушода шуд, метавонем ба он дароем ё ворид шавем. анакнун дар идома ба мо интернет лозим намешавад. ва инҷо оғоз мешавад ҳамааш аз он ки шумо кадом маблағро чанд миқдор маблағ гирифтанӣ. барои мисол агар мо ҳозир аз 2500 оғоз кунем, албатта аз мо пурсида мешавад фоизи солонаро метавонед аз банк дақиқ кунед, чун реклама оғоз шуда аз он ҷо метавонед бинед ва албатта дар шартнома оварда мешавад. барои мисол 28, 32 барои мисол мегирем байнаш 30 фоизи солона муҳлат ва то кадом чанд сол шумо гирифтанӣ ҳастед. дар оғоз 0 0 0 0 ва кнопкаи расчитать ҳисоб. чун мебинед мана инҷо оварда шудааст. миқдори кредит 2000, фоиз 30 барои 1 сол ва ана инҷо бояд мо ҳар моҳ 140 сомони маблағ спорем ва ба мо 854 сомонӣ зиёда аст зам мешавад. инҷо метавонем таблицаро бинем, яъне ҳар моҳ то кадом дараҷа мо чанд сомонӣ меспорем. яъне аз инҷо мо ҳисоб карда метавонем ки оё ин кредит ба мо рост меояд ё не. албатта бояд мо инҷо донем ки даромади солонаи мо чанд аст. мисол ин барои 2 сол буд, чун тарк кардем барои 1 сол расчитать. яъне агар мо 1 солро гардонем, ин аллакай 243 сом мешавад. албатта бояд даромад зиёдтар бошад. агар фоизумон 32 бошад чи барои 1 сол мо аллакай 46 сомонӣ бояд спорем. ва албатта бояд донем ки кредит, яъне қарзро мо метавонем асосан дар ҳолати маҷбурӣ, яъне пеш аз гирифтани он бояд фикр кунем ки оё мо онро пардохт карда метавонем ё не.